دوستان ارجمند بینندگان گرامی برمیگردیم به قسم دوم بازی بین دسته‌های رگارتا دست ترسونزوده و کوکتوشی نوحیه رودکی که در دایره دور 13 لیگ اولی فوتبال کشور جریان دارد در ورزشگاه تالکو آرنا شهر ترسونزوده و در هیئت رگارتا دست تغییرات می شود در آغاز قسم دوم. وایسیدین سفرов رقم 21 به میدان برآمد و او اکبر بابامرودов را عوض کرد در هیئت دسته رگارتا دست. خوب با در نظر داشته همین تغییرات من هیئت هر دو دسته را بار دیگر به شما معرفی خواهم کرد، اما فوتبالبازان رگارتا دست میخواهند در حال هجوم تیزکار و در آغاز قسم دوم راه اندازی کنند. خواهیم دید که تا کجا موفق میشوند. حکمتالله رسولов و عبد افریدی فوتبالبازان کوکتوش است عین زمان. خوب در هیئت رگارتا دست فوتبالبازان زیرین در هیئت اولیه قرار داشتند. رقم 25 دروازه‌بان رستم ریزویف، فوتبالبازانی که در خط دفاع هستند دلیر توختاسونов، رقم 5 رقم 33 بختیور قلندرов، رقم 6 سعیدامیری سعید احمد، رقم 14 ойбек абдуғафуров، در خط نیم مفیس سفرعلی کریمов، رقم 2 کاپیتان دسته رقم 77 عبدالصمد حاجیبویف، رقم 12 اکبر بابامرودов بود و به جای او گفتیم وایسیدین سفرов رقم 21 به میدان برآمد. رقم 20 حکمتالله رسولов، رقم 9 فیروز رحمتов، رقم 10 наврӯз рустамов و سرمربی دسته محمدجان حبیبуллоев. هیئت دسته کوکتوشو بعد از هجومی که مهمانان میخواهند راه اندازی کنند برای شما معرفی خواهم کرد. اکبر بابامرودов پرتافتی به داخل جریمه‌گاه و این وضعیت برطرف کرده میشد. مهراجدین مظفرов امکانیت ضربه زدن داشت اما این فرصت خود را درست استفاده نکرد. رقم 1 دروازه‌بان بهاءالدین خالقов، فوتبالبازانی که در خط دفاع هستند منصورов اسیلبек، رقم 5 رقم 17 احتم خولبویف او کاپیتان است، رقم 4 پرینس артур، رقم 22 فخریدین سفرزاده، رقم 7 عادل بابانظرов، رقم 16 صابرجان خولمатов و رقم 31 نودирбек ибрагимов، رقم 11 муҳиддин одилов، رقم 9 азизбек султонов، рақами 77 меҳроҷиддин музаффаров. сармураббии даста аҳлиддин турдиназаров аст. дар ҳайати куктош аз дақиқаҳои аввал 4 легионер бозиро шурӯъ карданд. инҳо асилбек мансуров рақами 5, рақами 4 артур принс, рақами 31 нодирбек ибрагимов ва рақами 11 муҳиддин одилов мебошанд. боз як легионери ин даста гуфтем бо сабаби шумораи кортҳои барзиёди зардаш дар бозӣ иштирок карда наметавонад. идан окран мебошад ки дар ҳайати захиравӣ низ номаш дида намешавад. регаарта даст бошад дар ҳайати худ чи дар ҳайати асосӣ ва чи дар ҳайати захиравӣ футболбозони легионер надорад. қоидаи бозӣ дар маркази майдон вайрон карда шуданд. ихтираш дар марҳилаи аввали чемпионат ин гуна футболбозон буданд, аз ҷумҳурии ӯзбекистон даъват шуда буданд, аммо боварии сармураббиро соҳиб шуда натавонистанд ва баъд аз анҷоми нимаи аввали мавсим онҳо тарки регаарта даст карданд. принс артур зарбаи ҷаримавиро иҷро хоҳад кард. партофтиу ва талоши ҳамдастаҳои дигараш аз ҷумла дар ин вазъият дидем ки мубориза бурд муҳиддин одилов, аммо тӯба аз майдон берун мешавад. асилбек мансуров, партофтиу, нодирбек ибрагимов аст аслан. аз ҳамин таб талаффуз кардани асаби шояд дурустар бошад ба хотири оне ки дар ҳуҷҷатҳо ҳамин гуна сабт шудааст. азизбек султонов, партофтиу ва ин вазъиятро бартараф карданд. ойбек абдуғафуров буд ки тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ зада берун кард. муборизаи капитани дастаи куктош аҳтам холбоев бо наврӯз рустамов буд. чанд лаҳза пештар аз ин футболбози регаарта даст рақибро маҷбур кард ки тӯбро аз майдон берун кунад. далер тухтасонов бисёрам хуб мавқеъро дуруст интихоб карда буд, аммо футболбозони куктош ҳоло имконияти хубе ба аксул ҳуҷум гузаштанро доранд. партофта аз ҷониби одил бобоназаров ба канор, ҳуҷум тавассути нодирбек ибрагимов идома мекунад. ирсоли ӯ ба канор, азизбек султонов бозам хост ки партоф кунад ба ҳамдасташ, аммо ин каме зиёдатӣ буд.
Абдусамад Ҳоҷибоев. Ойбек Абдуғафоров. Партофти Ойбек ба Наврӯз Рустамов. Ҳуҷуми футболбозони Регар. Ҳикматулло Расулов бисёр ҳам хуб. Партофт ба Фирӯз Раҳматов, аммо ӯ тӯбро соҳиб шуда натавонист. Ҳуҷуми футболбозони Регар идома мекунад. Партофти навбатӣ ва зарба ҷониби дарвоза аз ҷониби Наврӯз Рустамов, аммо тӯб ба ҳамдастаи дигари Наврӯз Фирӯз Раҳматов расида баъдан аз майдон берун шуд. интизор мешавем навори такрорро ва коргардон дарҳол ҳамин вазиятро пешниҳоди мо шумо мекунанд. ҳатто ба касе ҳам бар нахӯрдааст зарбае ки Наврӯз Рустамов иҷро кард дар ҳамин вазият. ва аз назди дарвоза акнун Принс Артур тӯбро ба бозӣ медарорад. агар дар мавриди қисми аввали бозии ин ду тим каме истода гузарем бинандагони арҷманд, пас тақрибан метавон гуфт бозӣ баробар буд аз ҳарду ҷониб, вале футболбозони Регар Тадас бо имконе ки дар охири бозӣ ба вуҷуд оварданд, фурсате ки барои Наврӯз Рустамов буд, каме бартариро дар заминаи созмон додани вазъияти хавфнок дар ихтиёри худ нигоҳ доштанд. Имкониятҳо дар ҳайати Регар Тадас барои Наврӯз Рустамов ва Фирӯз Раҳматов бештар буд, аммо ҳарду ин футболбозон аз фурсатҳои ба вуҷуд меовардаи ҳамдастаҳои худ ба таври бояд шояд истифода накарданд. Дар ҳайати Кӯктош бошад бештар дидем Меҳроҷиддин Музаффаров фаъолтар буд. ва баъдан як зарбаи бисёр ҳам хавфноки дигар ки дар иҷрои яке аз ниммуҳофизатгарони Кӯктош ба чашм расид, аммо зарбаи ӯ аз тiri дарвозаи Рустам Ризоев каме баландтар майдонро тарк кард. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз ҷониби Ойбек Абдуғафоров. Асилбек Мансуров умондагӣ дида истодааст баҳри иҷроиши зарбаи ҷаримавӣ. ва дар паҳлӯи ӯ ҳамчунин Фахриддин Сафарзода ҳам ҳаст. воқеан ҳам Кӯктош чун дастаи тозакор натиҷаҳои бисёр хуберо дар ҷадвали мусобиқот нишон дода истодааст ва бозии имрӯза ҳам нишон медиҳад ки беҳуда ин гуна натиҷаҳо ба қайд гирифта нашудаанд. Сафарзода ва Принс Артур мехостанд як комбинасияро роҳандозӣ кунанд, аммо аз ин азми худ баргаштанд. зарбаи мустақим ҷониби дарвоза аст аз ҷониби Фахриддин Сафарзода, вале дарвозабон Рустам Ризоев тӯбро ба дасти худ мегирад. имконияти хуб аст барои футболбозони Регар Тадас, аммо Ҳикматулло Расулов дар қабули тӯб боз ҳам дучори мушкиле аст. Ойбек Абдуғафоров партофти тӯб аз ҷониби ӯ Ҳикматулло Расулов партофт ба дохили ҷаримагоҳ. имконияти идома додани ҳуҷум аст барои футболбозони Регар ва Баҳоуддин Холиқов тӯбро ба дасти худ мегирад. хуб аз фурсат истифода карда онҳое ки дар ҳайати захиравии ҳарду даста қарор доранд барои шумо метавонам онҳоро муаррифӣ кунам. биёед баъд аз ин ҳуҷум футболбозони Регар Тадас ба ҳар ҳол хостанд ин хавфу хатарро дур кунанд. яке аз футболбозони ботаҷриба Далер Туфтасунов буд ки аз маркази ҷаримагоҳ тӯбро берун кард. Одил Бобоназаров партофти ӯ ва боз ҳам қоида вайронкунӣ ба қайд гирифта шуд. хуб дар ҳайати захиравии Кӯктош футболбозони зерин қарор доранд. дарвозабон Сабиров Равшан, футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд Раҳмонов Муҳаммад, Гулмуродов Сироҷиддин, ҳамчунин футболбозони хати ним муҳофиза ва ҳуҷум Абдурасул Раҳмонов, Шоҳназар Назаров, Музаффаров Саид Умар ва Гулиев Муҳаммад мебошанд. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад, вале довари марказ қоида вайронкунии навбатии футболбозони Регар Тадасро тавонист сари вақт ба о диҳад ва мебинем ки Бахтиёр Қаландаров қоидаи бозиро вайрон кардааст. хуб тағйироти дуюм аст дар ҳайати дастаи Регар Тадас. Шерзод Муҳаммадиев яке аз дастпарварони футболи Регар Тадас ба майдон мебарояд ва ӯ ба ҷои Фирӯз Раҳматов майдондорӣ хоҳад кард. ин дуюмин ивазкунии футболбозон дар ҳайати дастаи мизбон ба ҳисоб меравад.
партофт ба дохили ҷаримагоҳ, аммо бубинед боз ҳам Талер Тухтасунов аввалин шуда ба ин тӯб расид ва ин вазиятро бартараф кард. Бахтиёр Қаландаров партофти ӯ ба самти пеш, ҳуҷум метавонад ки боз ҳам тақвият ёбад. Асилбек Мансуров ба иштибоҳ роҳ медиҳад. Ҳикматулло Расулов соҳиб шуд, имконияти идома додани ҳуҷум аст ва Расулов бисёр ҳам хуб партофти ӯ имконияти зарба задан аст. Қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва пештар аз ин бошад офсайд ба ин нобат гирифта мешавад. Бисёр ҳам хуб ин комбинатсияро роҳандозӣ кардан футболбозони Регар Тадас дар дохили ҷаримагоҳ. Биёед такрори ҳамин вазиятро мушоҳида кунем ва воқеан ҳам офсайд аст. ҷои шакку шубҳа боқӣ намемонад. Наврӯз Рустамов дар ҳолати ғайри бозӣ қарор дошт ва мебинем ки довари марказ бо ҳамроҳии ситоди худ тавонист ин ҳолатро бартараф карданд бо кӯмаки ҳамдигар. ҳолате ки тавонста пештар аз ин ба вуҷуд омада буд. ҳуҷуми навбатии футболбозони Кӯктош. аммо онҳо ҳуҷумҳои худро бо суръат идома додани нестанд. маҷбур мешаванд ба қафо баргарданд ва баъдан роҳҳои дигари тақвият бахшидани ҳуҷумро пайдо кунанд. давре ки чанд лаҳза пештар аз ин роҳии варзишгоҳ иттилоъ дод, яке аз собиқ футболбозони Регар Тадас ва мунтахаби футболи кишварамон дарвозабон Алишер Додов имрӯз ҷашни соду рӯз доштааст. мо низ аз фурсати муносиб истифода карда моро бо ин ҷашн табрик мегӯем. Азизбек Султонов аз ҳайат гирифта мешавад. таҳти рақами 9 майдондорӣ мекард ва ба ҷои ӯ рақами 99 Абдурасул Раҳмонов ба майдон мебарад. Абдурасул Раҳмонов дастбарвари футболи Регар Тадас аст. қаблан дар ҳайати бошгоҳи мазкур бозиҳои худро ҳам анҷом дода буд, махсусан солҳои 2013 ва 14. ин чиз ба чашм мерасид ва як муддат ҳамчунин ба ҳайати бошгоҳҳои дигари футболи кишвар аз ҷумла Равшани Кулоб, ҳамчунин ҳосилоти Фархор даъват шуда буд ва баъдан мавсими гузаштаро дар ҳайати Кӯктош пушти сар кард дар лигаи якуми футболи Меҳа. дар мавриди ҳайати захирави Регар Тадас ман барои шумо чизе нагуфтам. Баудин Холиқов ин партофро соҳиб мешавад. хуб ду тағйирот шуд дар ҳайати Регар. гуфтем ки ба майдон баромаданд Шерзод Муҳаммадиев ва ҳамчунин Вайсиддин Сафаров ки таҳти рақамҳои 63 ва 21 қарор доштанд дар ҳайати захиравӣ. хуб боқимонда футболбозоне ки қарор доранд инҳо мебошанд: Владимир Сисоев дарвозабон, муҳофизатгар Фарҳод Холбеков, ҳамчунин Ёқуб Ахмедов ҳастанд. дар хати нимуҳофиза Рамазон Ҳабибуллоев аст ва ҳамлагар намазарат мепурсам, ҳамлагар не, балки нимуҳофизатгари дигар Хайрулло Азизов мебошад. Абдурасул Раҳмоновро аз по афтониданд. муносибати мухлисони маҳаллӣ бо Абдурасул Раҳмонов чандон хуб нест, чаро ки ӯ ба андешаи аксаре аз мухлисони ашадии Регар Тадас ба ҳайати бошгоҳ хиёнат карда бо як иғвоҷӯиву як моҷарои бузург тарки дастаи Регар Тадас карда буд. аз ҳамин сабаб муносибати чандон хуб байни мухлисони маҳаллӣ ба Абдурасул Раҳмонов ба чашм намерасад. Сафарали Каримов партофт ба дохили ҷаримагоҳ. имконият барои футболбозони Регар аст, аммо Баудин Холиқов аввалин шуда ба тӯб мерасад. футболбозони Кӯктош партофт ба самти футболбозоки Намакак ба майдон баромад. равон шуда буд, аммо дидем ноком мешавад. Ойбек Абдуғафуров дар мубориза бо ӯ муваффақтар буд. дарвозабон Баудин Холиқов тавонист ки ба ҳолати ба вуҷуд омада баҳои зарурӣ диҳад ва сари вақт аз дарвозаи худ берун шудани ӯ боис бар он гардид ки ин ҳуҷуми хавфноки футболбозони Регар Тадас рафт шавад. Ойбек Абдуғафуров, Талер Тухтасунов, Абдусамад Ҳоҷибоев,
футболбозони Регар маҷбур мешаванд дигар бора боз ҳам бо ёрии футболбозони хатти дифоъ ҳуҷумрӯи навбатии худро шурӯъ кунанд. Шеҳрзод Муҳаммадиев бо тавассути Канор, Ҳикматулло Расулов партофтиу ноаниқ аст ба самти ҳамдастаҳояш ва ҳуҷум бартараф карда мешавад. Меҳроҷиддин Музаффаров бисёр ҳам хуб партофтиу буд ба самти ҳамдастааш Муҳиддин Одилов, аммо тӯб то ба Муҳиддин рафта нарасид. бисёр ҳам хуб Ҳикматулло Расулов партофтиу ба дохили ҷаримагоҳ ба рост ба дасти дарвозабон Холиқов. 15 дақиқаи қисми дуюми рақобати ин ду тим низ хотима ёфт, аммо то ҳанӯз мо кушода шудани ҳисобро дар бозии имрӯза мушоҳида накардем. баръакс ҳамон сценарияи қисми аввал голҳои хурд буд аз ҷониби ҳар ду даста зуд ба чашм мерасад. тоида вайронкуниҳои кӯчак ки инҳоро бештар бо истилоҳи футболӣ фолҳои тактикӣ мегӯянд, ҳамоно ба чашм мерасад. аслан бозӣ дағал нест дар ҷои ҳар ду даста ҳам, бале ин фолҳои тактикӣ ба хотири манъ кардани рафти ҳуҷуми ояндадори рақиб аст. туп дар майдон нигоҳ дошта шуд, зарбаи мустақим ҷониби дарвоза. бисёр ҳам хавфнок будааст чунин кунҷи тез зарба задан ҷониби дарвозаи рақиб, аммо футболбози Куктош аз уҳдаи ин кор баромад. биёед такрори ҳамин вазъияти хавфнокро бори дигар мушоҳида кунем. аслан ин шояд партофт буд, аммо зарбаи тобноки Ибрагимов ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев ҳаракат кард ва имконияти навбатӣ барои футболбозони Куктош метавонист ба вуҷуд ояд. Меҳроҷиддин Музаффаров бисёр ҳам хуб андешта буд дар ҳамин вазъият, аммо партофти ӯ то ба ҳамдастааш рафта нарасид. акнун ҷавоби Регар Тадазро интизор мешавем. Шеҳрзод Муҳаммадиев партофти ӯ, имконият аз зарба аз ҷониби Наврӯз Рустамов, аммо худ ҳамлагар бо чунин имкониятҳо, бо чунин фурсатҳое ки дар дохили ҷаримагоҳ дорад, ҳамин минвол зарбаро ҷониби дарвозаи рақиб равон кунад. хело ҳам нигаронкунанда аст албатта аз фурсатҳои худ истифода кардани Наврӯз Рустамов. на танҳо дар бозии имрӯза ба чашм мерасад, балки дар бозии қаблӣ Регар Тадаз ҳам бар муқобили Сарафшан дар ҷоми кишварамон ва ҳамчунин буд дар бозии Боре бошгоҳи Истиқлол низ ҳамин гуна ҳолат ба чашм расид. Шеҳрзод Муҳаммадиев партофт ба Канор, ҳуҷуми идома меёбад. ирсоли навбатӣ, аммо саросема шуд футболбози Регар ва партофти ноаниқ анҷом дод ба ҳамдастаҳояш. Байсиддин Сафаров аст. хуб дар ҷадвали нишонзанҳои беҳтарини лигаи олии футболи кишвар ҳуҷумкунандаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Эргашев бо 7 туп пешсаф аст. баъдан Наврӯз Рустамов 5 гол дорад дар ҳисоби худ аз Регар Тадаз ва Шердин Бобоев ва Дилшод Досиев аз Истиқлол ҳам дар ҳисоби худ 5 туби доранд. онҳо голҳои панҷуми худро дар бозӣ бо Регар Тадаз дар даври гузашта дар ҳамин варзишгоҳ ба ҳадаф расониданд. хуб қоида вайронкунии навбатӣ аз ҷониби футболбозони Регар Тадаз. Шеҳрзод Муҳаммадиев будааст ки қоидаи бозиро вайрон кард бар муқобили Собирҷон Холматов. Холматов ҳам таҷрибаи ғании бозӣ дар ҳайати бошгоҳҳои гуногуни футболи кишварро дорад. як қисме аз мавсими гузаштаро дар ҳайати дастаи Хатлон пушти сар карда буд Холматов ва бештар дар ҳайати бошгоҳи лигаи якуми футболи кишвар майдондорӣ мекунад Собирҷон. футболбози Регар Тадаз дар иҳотаи худ гирифта буданд рақибро ва дар натиҷаи ин бархӯрд мебинем Холматов каме осеб ҳам мебардорад. барояш мушкил аст майдонро тарк кардан. бози дигар бора иҷозат дода мешавад барои шурӯи он. зарбаи ҷаримавӣ дар иҷрои
Далер Тухтасунов به نتیجه بود. امکانیت برای فوتبال بازی رگارتا داست اما آفساید است. بازم آفساید است. آفساید بود. فوتبال بازی رگارتا داست. از چی باشد که صدایش که دوباره مرکز رو نشنیدم. بسیار خوب هجوم نوبتی رگارتا داست. ادامه با توسط کانوری روز و سیدین سفرов توپ توانست که در میدان نگاه دارد. پرتوفتی او به داخل جریمه گاه. حکمتالله رسولов ارسالی او و میبینیم که ضربه کنجی کار میکند. با او به میدان بر اومدن وایسیدین سفرов و شهرزاد محمدیев دیگرگونی ها در بازی رگارتا داست بر علاوه چشم میرسد. مخصوصا کانوری روز خیلی هم فعال شده است. خوب تغییرات است. صابرجان خولماتов که چند لحظه پیشتر از این جراحت گرفته بود و بازی رو ادامه داده نمیتوانست دیگر بار به میدان بر نمیگردد یا اینکه برگشته است. من معذرت می‌خواهم از شما، من غلطی برگشتن او رو به میدان مشاهده نکردم. خوب خولماتov از میدان گرفته میشود و به جای او شاهنظر نظرов به میدان میبرد تحت رقم 10. این دومین عوض‌کنی فوتبالباز است در حیاتی دسته کوکتوش و تا جای مجبوری هم میباشد چرا که فوتبالباز پس از سه به خود دیگر بار نتوانست بازی رو ادامه دهد. شهرزاد محمدیев دیگر بار توپ رو برمیگرداند به همدستش. ارسال نوبتی به داخل جریمه گاه. فرصت است و چگونه امکانیت برای فوتبالبازان رگارتا داست. همگی آنها به داوری مرکز بهروز مرتضی فشار میآورند. به اندیشه اونها اونجا پنالتی بود. توپ به دست فوتبالباز کوکتوش رسیده است اما داوری مرکز همه گونه فشار رو بگیم این تهدیدهای فوتبالبازان رگارتا داست رو رد کرد و اشاره نمود که اونجا هیچ گونه قاعده ویرانی نبود و توپ به دست فوتبالبازان کوکتوش هم نرسیده است. ضربه کنجی پرتوفتی نوبتی و میبینیم که فوتبالبازان رگارتا داست دیگر باره حقوق اجرایشی ضربه کنجی رو دریافتند. حکمتالله رسولов توپ رو میگذارد برای عبدالصمد حاجیباев اما حاجیباев با طوری ضروری هجوم رو تقویت بخشیدن نتوانست. اکنون کاپیتان خود مجبور میشود که تشبث رو به دست گیرد اما توپ از میدان بیرون شد. سفرعلی کریمов با در نظر داشت 30 سالی او مدت طولانی در فوتبال کشور میدانداری کرده است. البته قسمی بیشتر فعالیت کسبی او محض در حیاتی رگارتا داست پشت سر شده است و می‌بینیم صورتش هم مثل سال‌های قبلی در سطح ضروری نیست. باید اوت اثر نو با بازی در آورده شد. فوتبالبازان کوکتوش به اشتباه راه دادند. هنگامی توپ را از اوت به میدان برآوردند. از همین سبب هم اوت به فایده فوتبالبازان رگارتا داست میشود. اکنون اویبک عبدالغفارов دیگر باره باید توپ را از اوت به بازی در آورد. اویبک پرتوفتی نوبتی او به داخل جریمه گاه اما این وضعیت باز هم برطرف کرده می شود. اویبک نه یک بار دو بار برای ما شما ثابت کرده است که میتواند اوت رو به مسافه خیلی هم طولانی هوا دهد. حکمتالله رسولov پرتوفتی او به نتیجه است به داخل جریمه گاه و حالا او اکنون کوشش میکند که راست از اوت به داخل جریمه گاه هوا دهد و همین کار رو هم توانست به سامان رساند اما میبینیم
футболбозони Куктош пешрасӣ карда ин вазъиятро бартараф мекунанд. Акнун гузариши футболбозони Куктош ба аксул ҳуҷум. Шоҳназар Назаров маҷбур мешавад тӯбро ба қафо баргардонад, аммо Сафарзода хато кард ва хатои худро боз ҳам дигар бора ислоҳ кардани шуд, аммо муваффақ намешавад футболбози мазкур. ҳуҷуми футболбозони Регар бошад, идома дорад Ҳикматулло Расулов, бисёрам хуб, имкони зарба задан ҳаст. Расулов дар дохили ҷаримагоҳ меафтад, довари марказ ишора карда истодааст ки Асилбек Мансуров беқоида вайронкунӣ бар муқобили Ҳикматулло Расулов тавонистааст ин вазъияти хавфнокро бартараф кунад. бозӣ идома мекунад ва футболбозони Куктош имкони идома додани ҳуҷуми худро доранд. Партов Саидамири Саидаҳмад ин вазъиятро бартараф кард. албатта бо даст додани фурсат коргардон ҳам барои мо шумо дар ҳол навори такрории ҳамон вазъиятро нишон хоҳанд дод, аммо ҳоло фурсат нест, чаро ки бозӣ идома мекунад, туп дар майдон боқӣ мемонад ва қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. аз ҷониби футболбози Регар Тадас қоидаи бозӣ вайрон карда намешавад ва биёед дар ҳол ба ҳамон вазъият таваҷҷӯҳи шуморо ҷалб кунем. медонед аз ин навори такрорӣ маълум мешавад ки на, қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. инҷо Асилбек Мансуров дар ҷаҳиш аз назди пои Ҳикматулло Расулов бидуни қоида вайрон кунӣ тӯбро тавонист рабояд ва баъдан ин вазъияти хавфнокро бартараф кунад. ойбек Абдуғафуров ба хотири аз аут тӯбро ба бозӣ даровардан хело ҳам аз суфраи зиёдеро пушти сар кард ва довари марказ ишора карда истодааст ки бояд аз ҷои муқаррар шуда Абдуғафуров тӯбро аз аут ба бозӣ дароварад. масъалаи ҳамин сабаб бори дуюм ҳоло ӯ муваззаф аст ки тӯбро аз канори майдон ба бозӣ дарорад. дар майдон боқӣ монд. ин дастаи Куктош Аҳтам Холбоев ибтидо гумон кард қоидаи бозиро ба ҳар муқобили рақибаш Наврӯз Рустамов вайрон кардааст, аммо на. тӯбрабои футболбозони Регар Тадас бисёрам имконияти хуб аст барои футболбозони мизбон, аммо бубинед Шерзод Муҳаммадиев дар дохили ҷаримагоҳ як нафарро фиреб дод, аммо баъдан аз назди пои ӯ оҳистаак тӯбро футболбозони Куктош тавонистанд рабоянд. Бахтиёр Қаландаров бисёрам хуб партофти ӯ ба Ойбек Абдуғафуров қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Асилбек Мансуров қоидаи бозиро вайрон кард ва дар ҳол корти зард аз ҷониби довари марказ Беҳрӯз Муртазоев ба ӯ нишон дода мешавад. Абдусамад Ҳоҷибоев ин навбат зарбаи ҷаримавиро иҷро мекунад. партофти ӯ ва футболбозони Куктош дар ин вазъият туп пас аз расиш ба онҳо аз майдон берун шуда буд, аммо довари марказ ишора карда истодааст ки дар рафти ҳуҷум бозигарони Регар боз ҳам қоидаи бозиро вайрон карданд. Асилбек Мансуров ҳоло камеллат бардоштааст дар дохили ҷаримагоҳи хеш, аммо дар ин навори такрорӣ мо ҳеҷ гуна қоида вайронкуниро аз ҷониби футболбозони Регар Тадас мушоҳида накардем. шояд навори дигар пешниҳод шавад. медонед Бахтиёр Қаландаров дар мувоза бо Асилбек маълум мешавад ки каме ҳам бошад қоидаи бозиро вайрон карда, аммо футболбозони Регар Тадас ба сармураббии тим Муҳаммаҷон Ҳабибуллоев ин чизро қабул надоранд.
футболбозони Куктош идома мебарад тавассути канори чап. Назаров партофт кард ба дохили ҷаримагоҳ, имконияти бисёр ҳам хуб барои футболбозони Куктош, аммо бубинед ин навбат муҳофизатгарони Регар Тадаз ин вазъиятро бартараф карданд ё на? дувари марказ ишора карда истодааст ки бояд аз назди дарвоза тӯб ба бозӣ дароварда шавад. мо такроран ҳуҷуми футболбозони Куктошро хоҳем дид. Абдурасул Раҳмонов зарбаро иҷро кард дар охирин лаҳза ва бо эътимод ба қарори довари марказ бозиро идома хоҳем дод. Раҳмонов қоидаи бозӣ вайрон наштудааст. Сафарали Каримов партофти ӯ ба Наврӯз Рустамов. тӯба аз пои Асилбек Мансуров аз майдон берун шуд. Каримов партофти ӯ ба марказ. ҳуҷум идома меёбад. бисёрам хуб андешида буд дар ин вазъият Шерзод Муҳаммадиев ва партофти намунавиеро ба самти ҳуҷумкунандаи марказии дасташ Наврӯз Рустамов ҳаво дод, аммо Наврӯз ба ин тӯб боз ҳам расидан наметавонист, чаро ки муҳофизатгарон мавқеияти беҳтару хубтарро назар ба Рустамов ишғол карда буданд дар дохили ҷаримагоҳ. Нодирбек хато мекунад. Сафарали Каримов бисёрам хуб майдондорӣ карда истодааст ҳамин лаҳзаҳо. партофти ӯ ба канор, ирсоли навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ ва рост ба дасти дарвозабон Баҳоуддин Холиқов. барои Меҳроҷиддин Музаффаров буд, аммо зарбаи Музаффаров бартараф карда мешавад. ҳуҷуми футболбозони Куктош идома дорад. Шоҳназар Назаровро аз пом меафтонанд. ва Шерзод Муҳаммадиев қоидаи бозиро вайрон кард. дақиқаи 77-уми бозӣ ҷараён дорад. Регар Тадаз Куктош даври 13-уми Лигаи олии футболи кишвар ҳисоб кушода наштудааст то ҳамин лаҳза. ғалаба барои Регар Тадаз дар ҷадвали мусобиқот имконияти хуби дигар кардани мавқеашро ба вуҷуд меорад. чаро ки гуфтем, Регар айни замон дар ҷои шашум аст ва ин ғалаба метавонад онҳоро ба ҷои панҷум барорад. назар ба Хатлон метавонанд шумораи имтиёзҳои худро бештар кунанд. Хатлон фардо бо дастаи Хурҷанд бозӣ дорад дар майдони хеш. зарбаи футболбози дастаи Куктош, аммо мебинем Одил Бобоназаров ин зарбаро ноаниқ иҷро кард. Асилбек Мансуров қоидаи бозиро вайрон мекунад. бояд эҳтиёткор бошад, чаро ки корти зард дорад дар ҳисоби худ ин легионер. футболбозони Регар ҳуҷумро идома медиҳанд. партофти навбатӣ Принц Артур ин вазъиятро бартараф кард ва аввалин шуда ба тӯб дар ин гирдори муборизаҳо Наврӯз Рустамов расид ва аз ҳаракатҳои ӯ маъзарат мепурсам, Сафарали Каримов расид ва тавонист барои ҳамдаставояш назорати тӯбро боқӣ гузорад. Одил Бобоназаров дарҳол Бобоназаров ва футболбозони дигари Куктош чун тӯбро соҳиб мешаванд, партофт мекунанд ба канори чапи ҳуҷуми хеш, ба хотири оне ки футболбози нав ба майдон баромада. Шаҳназар Назаров метавонад ба ин партофтҳо сари вақт расидагӣ кунад, аммо ин навбат дидем чунин партофтҳо ба суроғаи даркорӣ набуданд. Ҳоҷибоев, Қаландаров, партофти ӯ ба канор, ҳуҷум идома меёбад. Ҳикматулло Расулов бозам маҷбур мешавад ба қафо тӯбро баргардонад. Бахтиёр Қаландаров, ирсоли ӯ ба Вайсиддин Сафаров буд. Сафаров инҷо кӯшиш кард фишор оварад, аммо рақиб дар мубориза бо ӯ беҳтару хубтар майдондорӣ мекунад ва аут ба фоидаи дастаи Куктош аст.
Регар Тадаст се бозӣ мешавад ки пайдарҳам дар ҳамин варзишгоҳ дойр карда истодааст. Баъд аз шурӯи марҳилаи дуюми чемпионат бозии аввал ин дидор бар муқобили Истарафшан буд дар доираи даври ҳашакниҳои ҷоми кишварамон ки онҷо 1-0 ғалаба карданд бо голи ягонаи Наврӯз Рустамов ва дар бозӣ бар муқобили Истиқлол 2-1 шикаст доданд. дар ҳамин майдон ва бозии сеюмашон айни замон мусовӣ ҷараён дорад. дақиқаи 81 шурӯъ мешавад. партофт ба дохили ҷаримагоҳ дарвозабон тӯбро соҳиб шуд. Баҳоуддин Холиқов бетакрор ҳамин вазиятро мушоҳида кунем. Ҳикматулло Расулов ирсолро анҷом медиҳад ва он рост ба дасти дарвозабон Баҳоуддин Холиқов буд. аслан Ҳикматулло Расулов футболбозе аст ки бештари вақт кӯшиш карда истодааст бо партофтҳои худ бо ирсолҳояш вазиятҳои хавфнок ро ба вуҷуд орад. на ҳама вақт муяссар мешавад барои анҷом додани ин рисолати хеш, аммо мебинем дар бештари вақтҳо кӯшиш мекунад ҳолатҳои хавфнокро ба вуҷуд орад. ҳоло маҳз бар муқобили ӯ қоидаи бозиро вайрон карданд бозигарони Куктош ва ин Одил Бобоназаров буд ки даст ба қоида вайронкунӣ зад. зарбаи ҷаримавӣ барои футболбозони Регар Тадаст. ин фурсати бисёр ҳам муносибе аст. ҷиҳати истифода кардан аз имконияти мусоиди хеш. шарофти вазиятҳои маъмулӣ ва ба истилоҳ стандартӣ як имконияти бисёр ҳам муносиб ва яроқи асосии дилхоҳ бошгоҳ ба ҳисоб меравад. тамоми варзишгоҳ бо як садо гол талаб мекунанд аз футболбозони Регар Тадаст. зарба ва гол! футболбозони Регар Тадаст тавонистанд ки ҳисобро кушоянд дар бозии имрӯза. дақиқаи 82-юми бозӣ ва гол ба инобат гирифта мешавад. бинандагони арҷманд футболбозони мизбон тавонистанд пас аз иҷроиши ин зарбаи ҷаримавӣ ба пеш бароянд. Бахтиёр Қаландаров муаллифи гол мешавад. биёед акнун каме гӯш диҳем ба садои мухлисони даста ки Регар фарёд мекунанд. шумораи мухлисон чандон зиёд нест дар варзишгоҳи Талко Арена, аммо бештаре аз онҳо насли наврасу ҷавонро ташкил медиҳанд. мо бошад фурсат дорем такроран голро бори дигар мушоҳида кунем. хуб аз ин зовияи дид хоҳем дид. шояд офсайд набуд, чаро ки Меҳроҷиддин Музаффаров футболбозе буд аз ҳайати Куктош ки дар ҳайати ҷаримагоҳи хеш боқӣ монда буд ва як мавқеият, яъне як хатро бо ҳамдастҳои дигараш нигоҳ дошта натавонист. Регар Тадаст бошад дар дақиқаи 82 ба задани гол даст меёбад. тағйирот хоҳад шуд пас аз чанд лаҳза дар ҳайати мизбонон. Хайрулло Азизов омодагӣ мебинад баҳри ба майдон баромадан ва шояд ӯ яке аз нимобзадгарони дастаро иваз кунад ва ё бо дар назар дошти ҳисоб сармураббӣ мехоҳад ҳуҷумкунандаи тими хешро истироҳат диҳад. аммо дар пушти дарвозаи Куктош яке аз футболбозони Регар Тадаст бо сабаби лат бардоштан нишастааст ва бозиро идома дода наметавонад. ба назарам ин футболбоз воқеан ҳам бинем Ҳикматулло Расулов будааст. Ҳикматулло Расулов бозиро идома дода наметавонад ва ба ҷои ӯ Хайрулло Азизов бозиро идома медиҳад акнун. ва футболбозони Куктош ин вазият чунин тасаввуротро ба вуҷуд омад ки ҳамдигарро дуруст дарк намекунанд, аммо на баъдан тавонистанд ин вазият бартараф карда шавад.
бинандагони арҷманд бозиҳои даври 12 ба таври зайл хотима ёфта буданд. Регар Истиқлол 1-2, Хуҷанд Барқчӣ 3-1, Куктош клуби марказии варзиши Артиш Помир 2-1, Паншер бо Хатлон 1-1 хотима ёфта буд. ва гуфтем ки бозии имрӯза оғозбахшандаи рақобатҳои даври 16-уми Лигаи Олии футболи кишвар аст. ҳамчунин дар имрӯз бозӣ байни дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш Помир ва Паншер низ дар назар дошта шудааст. ду бозии дигар фардо баргузор мешавад. Барқчӣ бо Истиқлоли Душанбе бозӣ мекунад ва Хатлон бо Хуҷанд майдондорӣ хоҳад кард. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. дар муқобили Нодирбек Ибрагимов қоидаи бозӣ вайрон карда шудааст. бои такроби ҳамин вазъиятро бубинем. Ойбек Абдуғаффуров қоидаи бозиро вайрон кард. зарбаи ҷаримавӣ Ибрагимов худи ҷабри дида омодаги дида истодааст. зарбаи ҷаримавиро иҷро кунад ва довари марказ пештар аз ин иҷозат медиҳад ки тағйирот шавад. Одил Бобоназаровро аз ҳайат мегирад сармураббӣ ва ба ҷои ӯ футболбоз таҳти рақами 18 ба майдон баромад. Гулмуродов партофти Нодирбек Ибрагимов ҳуҷуми футболбозони Куктош идома меёбад. Меҳроҷдин Музафаров зарба зад ва ин вазъиятро футболбозони Регарта-Даст тавонистанд бартараф намоянд. дидем ки Наврӯз Рустамов бо зарбаи пуштнокӣ дар дохили ҷаримагоҳ футболбозе ки муҳофиза мекард дарвозаашро тавонист ин вазъиятро бартараф кунад. Ибрагимов гузариши ӯ партофт ба дохили ҷаримагоҳ. Абдурасул Раҳмонов назорати тӯбро аз ихтиёраш берун мекунад ва имконият барои ба ҳуҷум гузаштан барои футболбозони Регарта-Даст. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд ва корти зард нишон дода мешавад ба капитани дастаи Куктош Холбоев. хуб бинандагони гиромӣ, ҳафтаи оянда дар доираи бозиҳои ҷавобии даври ҳашакниҳоӣ ҷоми кишварамон 8 бозӣ баргузор мешавад. Файзканд бо Паншер ки бозии якумашон 2-2 хотима ёфта буд. Хатлон Ваҳдат бо Хатлон бозӣ мекунад. бозии аввали онҳо 0-0. Кенея Помир бо Истиқлол 1-1 бозии аввали онҳо хотима ёфта буд. Исфара ки дар бозии аввал 4-2 Локомотив Помирро шикаст дода буд дар майдони худ ин бошгоҳро қабул мекунад. Истарафшан бо Регарта-Даст майдондорӣ мекунанд. Регар дар бозии аввал дар ҳамин майдон 1-0 ғалаба карда буд. Куктош бо Барқчӣ бозӣ хоҳад кард дар майдони худ ки дар бозии аввал дар сафар аз Барқчӣ 3-2 онҳо шикаст хӯрда буданд. хуб бошгоҳи Сомон бо Хуҷанд майдондорӣ мекунад. дар бозии аввал онҳо 4-1 аз футболбозони соҳили руди Сир шикаст хӯрда буданд ва сарои камар бо Душанбе 83 майдондорӣ мекунад ки дар бозии аввал 2-1 дар пойтахти кишварамон аз бошгоҳи Душанбе 83 шикаст хӯрда буданд. ҳоло иҷозат дода мешавад барои иҷроиши зарбаи ҷаримавӣ. партофти Далер Тухтасунов дафоидаи футболбозони Регар аст. бозигари ҷароҳат бардошта Наврӯз Рустамов дигар бора ба майдон баргашт. ҳарду сармураббиён лимити муайян карда шударо яъне барои ба майдон баровардани футболбозони ҳайати захиравӣ истифода карданд. ва Регарта-Даст акнун қоидаи бозиро вайрон мекунад. хуб бозиҳои даври 14 бошад. санаи 18 ва 19 август баргузор мешавад. Куктош бо Паншер, Регарта-Даст бо Барқчӣ бозӣ мекунад. Хатлон бо Истиқлол ва Хуҷанд бо клуби марказии варзишии Артиш Помир майдондорӣ мекунад. бозии ояндаи Регарта-Даст дар ин майдон санаи 18 август баргузор мешавад. партофти Назаров ҳуҷум идома меёбад. ҳафтиши футболбози Куктош дар дохили ҷаримагоҳ, аммо довари марказ Беҳрӯз Муртазоев ишора карда истодааст ки бояд аз пои худ боло шавад ва бозиро идома диҳад. бисёрам хуб инҷо офсетгарони Куктош тавонистанд назорати тӯбро нигоҳ доранд барои худ. Асилбек Мансуров, Нодирбек Ибрагимов. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад.
бозам низову хархаша аз ҷониби бозигарони ҳар ду тим. Далер Тухтасонов ишора мекунад ки ӯ ба ин ҳолат ҳеҷ гуна мудохила накард, ҳеҷ гуна фишор ва ё таҳдид аз ҷониби ӯ ба чашм нарасид нисбати футболбози рақиб. Биёед мо аз фурсат истифода карда навори такрориро бубинем. довари марказ бошад Беҳрӯз Муртазоев бо корти зард Далер Тухтасоновро ҷазо медиҳад барои он амалкарде ки чанд лаҳза пештар аз ин аз ҷониби муҳофизатгари марказии дастаи Регар Тадас ба чашм расид. хело ҳамин ҳолати нигаронкунанда аст. воқеан ҳам як иғвоангезии як футболбоз дар охири ин бозие ки бисёр ҳам хуб ва шаффоф аз ҷониби ҳар ду тим ҷараён дошт. бубинед ба чӣ ҳолат оварда расонид. он ҳама гӯем эътирозҳое ки доштанд дар ҷараёни ин бозӣ барояшон пайдо шуда буд онро ҳаллу фасл кунанд маҳз дар ҳамин майдон. довари марказ ва ситоди ӯ аз уҳдаи ҳаллу фасли ин низому муноқишаи футболбозон намебаранд. зарбаи ҷаримавӣ Асилбек Мансуров партофти ӯ ин вазъият бартараф карда шуд. барои мо маълум нашуд ки чанд дақиқа вақти изофӣ зам гардид. 6 дақиқа акнун ишора карда мешавад, чаро ки довари марказ ишора карда буд қаблан 3 дақиқа бояд вақти изофӣ зам карда шавад, аммо 3 дақиқа танҳо барои гӯем бартараф кардани низому муноқишаи футболбозони ҳар ду тим сарф гардид. маҳз аз ҳамин сабаб 3 дақиқаи дигарро мо дидем ки ҳамчунин иловагӣ аз ҷониби Беҳрӯз Муртазоев ва ситоди доварон зам карда мешавад ба бозӣ. партофти Абдурасул Раҳмонов бисёр ҳаракати зебо аз ҷониби Меҳроҷиддин Музаффаров дар дохили ҷаримагоҳ ки мехост пӯшноки зарбаро анҷом диҳад, аммо муваффақ нашуд. фишори футболбозони Куктош рӯ ба афзоиш аст. онҳо ҳарчи зудтар мехоҳанд ки ин фарқиятро аз байн баранд ва зарбаи навбатӣ аз ҷониби Меҳроҷиддин Музаффаров мебинем ки бенатиҷа аст. бе такрори охирин имконияти футболбозони Куктошро бори дигар бубинем. дақиқаи панҷуми иловагӣ ҳам хотима меёбад. 1 дақиқаи дигар вақти изофӣ ки довари марказ таъин кардааст аз 6 дақиқа боқӣ мондааст ва шояд бо дар назардошти кашол додани вақт аз ҷониби футболбозони Регар Тадас Беҳрӯз Муртазоев боз чанд сонияи дигарро ҳам илова намояд. пас аз анҷоми дақиқаи 6 футболбозони Куктош ҳоло ҳуҷуми навбатии худро роҳандозӣ мекунанд. Принс Артур партофт кард. дар ошунаи дуюм муваффақтар буд Нодирбек Ибрагимов, аммо ҳамдасташ Абдурасул Раҳмонов ин фаъолии ӯро нигоҳ дошта натавонист. тӯб аз майдон берун мешавад. чанд сонияи дигари қиматро футболбозони Регар Тадас барои худ бурд карданд. Куктош ҳарчи зудтар мехоҳад ба ҳуҷум гузарад. Холбоев партофти капитан. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз ҷониби Хайрулло Азизов. Асилбек Мансуров дақиқаи 6 иловагӣ хотима ёфт. аммо довари марказ ҳатман иҷозат медиҳад ки то ин ҳуҷуми футболбозони Куктош хотима ёбад, баъдан садои уштаки худро ӯ баланд хоҳад кард ва боз ҳам як имконияти дигар дода мешавад. партофти навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ Меҳроҷиддин Музаффаров бисёр ҳам хуб тӯбро қабул кард, аммо Беҳрӯз Муртазоев ишора карда истодааст ки бо дасташ кор кардааст. Музаффаров тӯбро дар дохили ҷаримагоҳ ва фикр мекунам пас аз он ки футболбозони Регар Тадас тӯбро ба бозӣ медароранд, садои уштаки Беҳрӯз Муртазоев баланд мешавад ва бо ҳамин бозӣ дастаҳои Регар Тадас ба Куктош хотима меёбад. бисёр ҳам бозии ҷолиб, муборизаи пуршиддат аз ҷониби ҳар ду даста ҳам ба чашм расид. бале ҳамин таврам ҳаст.
Регарта даст билохира пирӯзӣ дар интизори худро дар Лигаи олии футболи кишвар ба даст овард. Ёдовар мешавем ки онҳо наметавонистанд аз охири моҳи май инҷониб дар Лигаи олии футболи кишвар пирӯзӣ ба даст оранд ва ягона голе ки Бахтиёр Қаландаров дар дақиқаи 82 ба ҳадаф расонид боиси пирӯзии футболбозони Регарта даст шуд. Дар дидори бисёр ҳам пуршиддат бар муқобили Куктош. Куктош дар зинаи севюм боқӣ мемонад, вале бозиҳои боқӣ монда барои мову шумо нишон хоҳанд дод ки мавқеи ин даста дар ҷадвали мусобиқот пас аз анҷоми даври 13-ум чӣ гуна тағйир меёбад. Сипос мегӯем ба таваҷҷӯҳи шумо бинандагони арҷманд. Ҳоло шумо фурсат доред чанд вазъияти хавфноки қисми дуюми бозиро бори дигар такроран мушоҳида кунед. гурӯҳи эҷодию техникии телевизиони варзиш гузориши худро аз ҷараёни ин бозӣ аз варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода пешниҳоди шумо кард. чораи ин бозӣ Парвези Маҳмадамин ба якояки шумо сипос мегӯем. То дидорҳои дигар сарбаланду муваффақ бошед ва бигзор дар бозиҳои футболи маҳаллӣ иштироки шумо бештар ба чашм расад. биёед голи футболбозони Регарта дастро бори дигар мушоҳида кунем. Бахтиёр Қаландаров муаллифи гол мешавад дар дидори имрӯза ва мо гузориши худро аз ҷараёни бозии имрӯза хотима мебахшем. хайр, салбанду муваффақ боқӣ мемонед.